бачакуша дидестенухиан нигоҳ кунед. ба навбат майда мо хизмати подписчикҳо даем. Бародарои азиз, ина бо як хонаи арзони дига. ин хонаи мо шаҳр Душанбе бародарои азиз дар ҳани дари колхози Россия дамедрои ина видомай. Айдани дари колхози Россия бародарои азиз дар омаден. Рост ресторан амегзарен ресторани боира амегзарен дистросме лавира якм дом. ина бачаюча хона апашка бародарои азиз бо нархи ганда арзон мемонамаш ба хотире ки апашка да пул дар кора бачаюча ина ми канали Сағраи Лақлақӣ да муроҷиат кард. гуфе Сағраи Лақлақӣ тези бад биё хона манавор ки ягон сайт ба сайти намебуря бачаюча ба хотири ядона лайтотона бизанен. ина тайдомда бо магазина ина соҳиби хона дари падеза ҳуй кадай майда мерем у барои шумо далиша мефаҳмонам. бачаюча лайкора бизанен, комментҳои хуб мукунем бародарои азиз. ина хона ки арзони бесум нарха мегумтон ҳайрон мешавем. ба хотири нарха фаҳмидам ачои налайта биза пишк чай кия бо гирмишма ай писанаи биҷа бародарои азизи ма пахваро нигоҳ кунем ки хона деюм этаж буда гарени хона ҷои зури бадай ба хотире ки бисёри гуфти гапо бародаро апахваро мегуфтанд ки этажои паст деюм сем биё. ина бародари азиз бисмиллоҳ медорем деюм этаж хона ба тамоми ремонтҳои замонавӣ шай. бози барои шумо квадратша нархша ба нархи дилхоҳ муайян мекунем бачаюча. ина бародаро нигоҳ кунем. ина якм хона ҷои мақсад хеле хурданаки шиштанакай бачаюча. хубиш дар чия ки апашка мега ки ҳамаи чизи чораш места ба чизи чораш савдо мекунам. соҳибхона камта нарха баландтара гу бачаюча. ма барои шумо гуфтам ки не ин нарх подписчикои ма кам тазиқ мешавад. нархша барои шумо бародарои азиз апахваро 540,000 кардем. ай 580 540,000 кардем. бо соҳибхона медонед чӣ мега ягон ҳамсоя ягон инсони хуб боша ами даҳанаш чанде бибара метамаш. нигоҳ кунед ки қариб 100,000 да маҳсулот дора бародаро. тамоми чиз дора халаденик паладеник на нигоҳ кунед ҳама қоидавияй. ҳама мақсад на ремонтҳои навай. апашка мега ремонтҳоро нав кардем аки ба хотире ки бечора да пул дар кора ба ҳамон хотир мефурӯшаш. ина нигоҳ кунед спиракаш кор кестай вар мукунед нигоҳ ҳама шампуни қиматияй. ин шампуно магазин дабура гарини қимата. хулоса иҷа баҳнияшай бародаро. ина иҷа ҳоҷатхонааш ҳаҷми хона бародарои азиз 40 квадратай 40 45 та ҳам хеле ай хулоса 540,000 кардем бародаро. бояд савдои бамазаи дига мешава. номерои соҳибхонаро мемонам бародаро. хидактон занг бизанен бо ай соҳибхона чӣ маълумоте ки мехоҳем мегирен. хона шаҳр Душанбе бародарои азиз даҳани дари колхози Россия магазини боира мегзарев 100 метраксини хона меои. дига боқӣ дар панои алло бародарои азиз навора бо диққат тамошо кунед. апашкара занг бизанед успет не ки бачаоча гарини бад арзон мондагим. ин территория хонош беҳад қиматай беҳад.